Ҳама дунёашро зебо кунад, ту динатро зебо бикун. Аз дӯсте ки аз дин суҳбат намекунад, дӯстиятро тарк кун. Шахсе ки динашро дуруст мекунад, Офаридгор дунёяшро дуруст мекунад. Диндор бошӣ, худписандиро тарк кун. Худро ки надидӣ, Худоро хоҳӣ дид. Дин роҳест баҳри рафтан ба сӯи саодати охират, ки Худованд ба банда эҳсон кардааст. Дар он ҷое ки дин ҳаст, он ҷо кин нест. Ба шумо дине гузоштам, ки шабаш ба мисли рӯзаш равшан аст. Дини беилм маъюб ва илми бедин кур аст.